нархи арз. бонки миллии тоҷикистон бо мақсади ҳисобгирӣ ва пардохтҳои гумрукӣ қурби расмии асъори хориҷиро нисбат ба пули миллии сомонии ҷумҳурии тоҷикистон аз 17 августи соли 2022 муқаррар намуд. тибқи нишондодии бонки миллии тоҷикистон арзиши пули русӣ дар бозори арзи кишвар 100 рубл 16 сомониву 35 дирам қимат дорад. тибқи иттилои бонки миллӣ дар бозори арз 100 евро 1041 сомониву 58 дирам нарх дорад. асъори амрикоӣ 100 доллар 1025 сомониву 88 дирам арзиш дорад. нархи нафти хом. нархи миёнаи фурӯши ҳар бушка нафти хоми таҳвили моҳи оянда дар биржаҳои Лондон 92 доллару 76 сент муомила шуд. нархи миёнаи ҳар бушка нафти хоми таҳвили моҳи оянда дар биржаҳои Нью Йорк 87 доллару 13 сент муомила шуд. нархи тилло. қурби тилло дар биржаҳои Лондон субҳи имрӯз 1776 доллару 95 сент барои 1 унс таъин шуд. форуми байналмилалии Pamir Invest 2022 ҳудуди 100 миллион доллар сармоягузорӣ сари тарҳҳои мухталифи инкишофӣ дар вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшонро баррасӣ хоҳад кард. ҷалби даҳҳо миллион доллар барои бунёди боғ, варзишгоҳ, сохтмони манзилҳои бисёр ошӯёна, корхонаҳои саноатӣ ва дигар бахшҳо дар доираи Pamir Invest 2022 дар назар аст. гуфта мешавад ба маблағи 100 миллион доллари амрикоӣ миёни ҳукумат ва сармоягузорони дохиливу хориҷӣ қарордодҳое ба имзо мерасанд, ки ин тарҳҳо умдатан дар шаҳри Хорух иҷро мешаванд. шаҳри Хорух пурра бозсозӣ мешавад. дар шаҳр 20 бинои 9 манзила сохта мешавад. варзишгоҳи Хорух бозсозӣ мешавад ва боғи шаҳр пурра аз нав сохта хоҳад шуд. раёсати нақлиёти шаҳрӣ низ автобусу мусофиркашонҳои нав дастрас хоҳад кард. хабаргузории Спутник бо нашри ин хабар бо такя ба манобеаш менависад, дар ҳоли ҳозир тамоми таҷҳизот барои 2 корхона бетон ва қуму шағал аз хориҷ ба шаҳр ворид карда шуда, мутахассисин барои фаъол кардани онҳо эъзом шудаанд. илова бар ин дар Хорух тарҳи сохтмони 1 корхонаи шир ва 1 корхонаи нон низ дар назар аст. форуми байналмилалии Pamir Invest 2022 дар шаҳри Хорух, маркази маъмурии вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон имрӯзу фардо 17 ва 18 август идома хоҳад ёфт. дар давоми сол нархи орд дар Қазоқистон, таъминкунандаи асосии орду гандуми Тоҷикистон 37% гарон шуд. ин дар ҳолест, ки истеҳсоли орд дар ин кишвар 1.5% афзуда аст. дар моҳҳои январ-июни соли 2022 дар Қазоқистон аз зироатҳои ғалладонагӣ 1 миллиону 600 ҳазор тонна орд истеҳсол шудааст, ки нисбат ба як соли қабл 1.5% зиёд аст. дар соли 2021 истеҳсоли орд дар Қазоқистон 3 миллион тоннаро ташкил додааст, ки нисбат ба як соли қабл 2.3% камтар аст. корхонаҳои истеҳсоли орди Қазоқистон бозори дохилиро таъмин мекунанд. аз рӯи ҷамъбасти моҳҳои январ-майи соли ҷорӣ аз ҷониби ширкатҳои маҳаллӣ талаботи бозори дохилӣ бо иловаи содирот 98.9% таъмин шудааст. аксари орди Қазоқистон ба Узбекистон фиристода шудааст. ба сегонаи беҳтарин воридкунандагони ордҳои Қазоқистон, Туркманистон ва Тоҷикистон низ шомил ҳастанд.